ҳавои гарми фасли баҳор рӯзҳои офтобӣ барои оғози корҳои кишоварзӣ мусоидат омад, вале ба масъулини соҳа зарур буд ки қабл аз ҳама муоинаи назорати техникаҳоро анҷом диҳанд. аз ҷониби раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода оиди санҷиши омодагии техникаҳо ситоди махсус ташкил карда шуда ва барои ҳарчи барвақттар таъмир намудани техникаҳо чораҳои судбахш андешида шуданд. тамоми техникаҳои хоҷагоҳии хурду миёна аз таъмири кӯл бароварда шуда барои оғози кишти баҳорӣ тайёранд. аз оғози сол то имрӯз мо дар ҳамаи хоҷагиҳо ва хоҷагиҳои коллектив ва ҷамъиятӣ ки дар ихтиёри худ техникаҳои кишоварзӣ доранд бо мутахассисони соҳа рафта бо онҳо аз муоинаи техникӣ оиди гузарондани муоинаи техникӣ корҳои фаҳмондагӣ дода шуд ва имрӯз оиди омода будани техникаҳои кишоварзӣ тибқи супоришҳои дастури супоришҳои вазорати кишоварзӣ ва роҳбарияти мақомоти иҷроҳи ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода имрӯз мо ҳамаи мошиналотҳои кишоварзиро дар инҷа даъват намуда боз як бори дигар бо мутахассисони соҳа ва бо иштироки шахсони мутасаддии вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроҳи ҳокимияти давлати шаҳри Турсунзода техникаҳои кишоварзиро аз назар мегузаронем. механизаторону муҳандисони хоҷагиҳои хурду бузурги шаҳри Турсунзода тамоми қисмҳои эҳтиётиро дастрас намуда ҳамаи техникаҳо ва мошинолотҳои кишоварзиро аз таъмир бароварданд ва гуфтан метавон ки тамоми техникаҳо ба кишти баҳории имсола омодаи кор аст. барои хатгирии техникаҳои кишоварзӣ мошинолотҳо ва муоинаи назорати техникаҳо ки аз тарафи гурӯҳи кории раёсати кишоварзии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода гузаронда шуд қаноатбахш арзёбӣ гардид. тибқи нақшаи вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҷорӣ дар шаҳри Турсунзода майдони пахта ба 3000 гектар расонида шудааст ки барои кишт намудани пунбадона дар инҷа техникаҳои кишоварзӣ омода мебошанд. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз стратегияи муҳими ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта бевосита кишоварзон дар ин самт саҳми арзанда доранд ва бо ин васила мо кишоварзон ҳар як ваҷам замини дар ихтиёр доштари худро самаранок истифода намуда аз он зиёда аз 2-3 ҳосил мероёнем. кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нақша доранд ки дар соли 2018 нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардондани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд.